هذا النور شفاء صدور. Қиссаи вохӯрии ҳазрати Мусо алайҳиссалом бо Хуҷаи Хизр. Дӯстон ва бародарон ва хоҳарони меҳрубон, дар гӯш кардани ин мавзӯъ бодиққат бошед, зеро аксарияти мардум намедонанд, ки Хуҷаи Хизр кист. Рӯзе дар Бани Исроил аз ҳазрати Мусо алайҳиссалом пурсиданд: «Донотарин инсон кист?» Ҳазрати Мусо алайҳиссалом гуфтанд: «Ман аз ҳама донотарам». Дар ин ҳангом Худованд ба ҳазрати Мусо алайҳиссалом муроҷиат карда ва гуфт: «Эй Мусо, Хуҷаи Хизр аз ту дида донишаш баландтар аст». Дар ин ҳангом ҳазрати Мусо алайҳиссалом аз Худованд талаб мекунад, ки бо Хуҷаи Хизр мулоқоташро муяссар бигардонад, то аз Хуҷаи Хизр таълими илм бигирад. Ҳазрати Мусо алайҳиссалом бо Хуҷаи Хизр вохӯрӣ мекунанд ва мегӯяд, ки ман мехоҳам, ки аз ту таълими илм бигирам. Хуҷаи Хизр бошад, ба ҳазрати Мусо алайҳиссалом мегӯяд: «Ту дар назди ман тоқати илм омӯхтанро надорӣ». Ҳазрати Мусо алайҳиссалом гуфт: «Ман тоқат мекунам». Хуҷаи Хизр ба сӯи ҳазрати Мусо алайҳиссалом гуфт: «Ман ҳар куҷое ки сафар мекунам, туро ҳамроҳи худам мебарам, аммо шарти ман ин аст, ки ҳар кореро ки ман мекунам, ту хомӯш меистӣ ва чизе намегӯӣ». Ҳазрати Мусо алайҳиссалом розӣ шуданд ва ба сафар баромаданд. Вақте ки ба сафар баромаданд, ба як киштие савор шуданд ва ронандаи киштӣ Хуҷаи Хизрро бо ҳазрати Мусо алайҳиссалом бепул савор кард. Хуҷаи Хизр бошад, як оҳанеро гирифта ва як тахтаи киштиро шикаст. Ҳазрати Мусо алайҳиссалом гуфт: «Эй Хизр, соҳиби киштӣ моро бепул савор кард, пас ту барои чӣ киштиашро боз мешканӣ?» Хуҷаи Хизр гуфт: «Ман ба ту гуфта будам, ки ҳар кореро ки ман мекунам, ту хомӯш меистӣ». Ҳазрати Мусо алайҳиссалом бахшиш пурсиданд ва сафарашонро боз давом додан гирифтанд. Вақте ки аз киштӣ фаромаданд, ба як гурӯҳе аз кӯдакон вохӯрданд. Хуҷаи Хизр бошад, сари яке аз кӯдаконро аз танаш ҷудо кард. Ҳазрати Мусо алайҳиссалом боз Хуҷаи Хизрро насиҳат карда ва гуфт: «Чаро ки кӯдаки бегуноҳро куштӣ?» Хуҷаи Хизр бошад, ҳазрати Мусо алайҳиссаломро боз сарзаниш карда ва гуфт: «Ман ба ту гуфта будам, ки чӣ кореро ки ман мекунам, ту хомӯш меистӣ». Ҳазрати Мусо алайҳиссалом бахшиш пурсиданд ва сафарашонро давом доданд. Оқибат ба як деҳае расиданд ва аз мардуми он деҳа таоми хӯрдан талаб карданд, аммо мардуми он деҳа ба инҳо чизе надоданд. Дар он деҳа як девори боргирифта ва каҷеро диданд. Хуҷаи Хизр он девори каҷро аз сари нав рост карда ва таъмир кард. Ҳазрати Мусо алайҳиссалом гуфт: «Эй Хизр, мардуми ин деҳа барои мо ягон чизе хӯрдан надоданд, аммо ту бошӣ, бар зами ҳами ин деворашонро рост мекунӣ», яъне сарзанишаш кард. Хуҷаи Хизр гуфт: «Эй Мусо, ман ба ту гуфта будам, ки ту сабру тоқат надорӣ». Боз ҳазрати Мусо алайҳиссалом бахшиш пурсиданд. Хулоса, Хуҷаи Хизр он корҳоеро, ки дар сафар карда буд, сабабашро ба ҳазрати Мусо алайҳиссалом гуфт: «Киштиро барои он шикастам, ки дар роҳ як подшоҳи золиме буд, ки агар киштиҳои навро биёбад, барои худаш мегирад. Аз ин сабаб ман киштиро шикастам, то он подшоҳ киштии онро нагирад. Сабаби куштани он кӯдак ин буд, ки агар он кӯдакро намекуштам, пас он кӯдак дар оянда як шахси бад ва нохубе мешуд. Аз ин хотир кӯдакро куштам, то дар оянда ба мардум зарар нарасонад. Ва девори он деҳаро барои он рост кардам, ки дар зери он девор хазинае пинҳон буд, ки он хазинаҳо аз кӯдакони ятим буданд. Агар он девор чапаю вайрон мешуд, пас мардум он хазинаро меёфтанд ва ятимон гурусна мемонданд. Аз ин хотир деворро аз нав таъмир кардам, ки то калон шудани он кӯдакони ятим хазинаро касе наёбад». Хулоса, ҳазрати Мусо алайҳиссалом дар назди Хуҷаи Хизр таълими илм гирифт ва аз ҳам ҷудо шуданд. Қиссаи ҳазрати Мусо алайҳиссалом бо Хуҷаи Хизр дар Қуръон, сураи Каҳф. Аз ояти 65-ум сар мешавад. Азизони дил, шояд барои шумо кӣ будани ҳазрати Хуҷаи Хизр маълум набошад. Пас ҳар суоле, ки нисбати таърихи Хуҷаи Хизр агар нофаҳмо бошад, марҳамат, дар сайр муроҷиат кунед. Албатта, мо барои шумо маълумоти дақиқе пешкаш мекунем. Боқӣ худоҳофиз. Дӯстон, ин видеоро нашр кунед, шояд ба сабаби нашри шумо дар дили касе таъсир кунад, дар савоб шарик шавед. Зеро Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: «Як сухани хубро ба мардум расонидан садақаи ҷория аст».